Алейкум мардум YouTube ама каса созен хубен шерои нар дромадан барбар видеора стоп кинен як дунаи лайкора бизанен кадои меҳмон несен бидуни подписатсия кинен зангулачаи канал лайкон колокольчика давсионе ҳар як навори хабарои тез тозара шумо мефаҳмед. Бардаром ба садқа ҳамин қарсак айда тараф мешавам чанқа лайкотон зиёд шид мо мам қастаратса мекунем мошинои нархҳои арзон ва арзанда партоем. Бардаро чӣ хеле ки медонед дар канали мо шумо стар бозии бурднок рафтаиста бидурин ҳадди ақал 10 дунаи ё 1 дунаи бихарен диди дар насибат шоҳҷоизои ман медонед ки мошинои биқаги нахел чӣ хеле ранги тай навеса мошинои ҳамтари мондагим салон бинавис чек тапато туҷи автомати иштирокчии бозӣ мошед ҳаматонда омад насиб боша рӯзи 23 октябрда ҳамата интизорум ҳаматонда омад. Марамат бардаро боз як хечбекчаи навбатӣ гарени биқайбат нархи дастдаст меонем бо савдо мешава. Дискачои шапалоқ размери 15 свети ботлоқ свет 16 гарени бад ба каучои гранд светш бад бардаро ботлоқ света яъне балота чанд амуд свет мешава мақсад соягида дига свет чинавда дига свет неки ҳам мошинчада гарени бардаро дилм кашид бардаро чӣ хеле мошинчара да бозӣ монӣ. Марамат ҳолати хафош ина бардаро агар боша на дим бозида жиланкатон боша гиру монумша зовраш кадесам надудесай нарх нао кадесам қатиш марамат ҳолати хафош марамат ҳолати ятсеку чашкош варид найдура неки кунус тоза буда марамат ҳолати тараф обшивкоша десен чихе хушру марамат ҳолати салон паталош тоза салонша меҳнати хушру кардаган даро губкават кардаги марамат ҳолати салон коробка механик бё капо чойчака авио мотори 1.6 простой марамат ҳолати фартуки пеш чашкош варид нест хулас нарс боша бардаро чанд сом 42 000 сомон боз муомила мешава рақамота бугака 07 853 32 марама рақамо зери навурдай занг занен дар алоқа бурем. Бардаро Opel Zafira солш чанд ака 10000 сол нархи дастаст бардаро ҳуҷҷат утил дора ака солна ҳуҷҷат утил дора бардаро марамат гирем мошин зур кор кардеса ба ҳар ҳол Samsung медонехтон ки телефон овозша пеш мекаша марамат танаша краска талаб нест бардаро як ҳолати қафош ҳам бинем шохош кафидагӣ дорана бисёр айзар би такизанира мекафаанд дастаи бор кафи кашира марамат ҳолай тараф ҳамин як кор намара сарм вайрон мешава мошино айсар то бегара мондаган ҳеҷ ка мисол дар пешона ҳамин ман миём сиёмка мекунам арзон мекунам уже мардам мечаспа сари ма вайрон мешава. Марамат лайкора бизанем бардаро дар қафо электропакет марамат ҳолати салон паталокш тоза 4 дар электра ду тарафа мултиру бебахши бобои ҳоҷӣ коробка боша механик кондитсионер бё капо чойку бобои ҳоҷӣ шуморо намегум бё ба азур марамат як ҳолати тараша бардаро илтимос ҳами кадоме бошен набошен да мақсад ҳами мондаги ҳунари савдокунӣ надоред наметавонед нами димдими ма бисёр шаки минат нашава мегардан меянд мебинам ки мошина арзон мекунам рески сиёмка кунам бо медоҳанд мечаспанд марамат ҳолати фартуки пеш мотор пеши бозор як гашти қаруға марамат ҳолати фартуки пеш нозада нарх боша бардаро бо нархи дастаст 48000 сомон боз муомила меша ҳамира айсара 60000 гуфте сабди 58 то ина ма 50 поён угавари тишкадум бардаро 49000 гуфтум срочни мефушам 40000 сомон боз муомила меша рақамота бугака 908 81 87 13 марама рақамо зери наводай занг зани алоқа да буроин марама сечкачаи биқаги пеши бозортон ёфтум солш 1998 объем мотор 2.4 ака 2.4 автомата лабовой блик таъинровка ҳуҷҷат утил дора комплектатсия диган мошин нозадаи тоза марамат як иду чарп мезанем бахшака тараф месияка и состояние и чиза хитон медонед дар таи навесо бардаро бо кожни салонай таи 100,000 мегам бардаро но тарсида барое ки моли тоза любое время мехаранаш бё багаж ой кака марамат атсекои қафо кнопка қатъиёӣ мешуда багажаш нигоҳ кунед чашкачӯ пачка айда зиёд гуфти гапҳо завод тағурара дисен чихе тоза бензини холӣ ворӣ кардагият не газ доштай бардаро газша ҷои зурда неки задагиан марамат ҳолати тараф танашша краскаталнес харидоро бошен алоқа да бурен марамат салон абине кожни салон дар қафо электропакет мебел салон бардаро салонаш кожние бардаро паталоки аликантара чид мефора мошинчаи тапа тайёр круиз контрол дошта шток прибори колсадор коробкаш боша автомат 4 дар электра обогрев сидени асер кондитсионер ҳама чиш кор мекунад
поликой хушру. Бия капочак шоака. Бахша коя тараф местен. Марамаз як гулати мотор шанем. Лабаои худаш оз бардори ҳисоб кунед 2,5 сом меса марамат ҳолати фартукипеш диден решоткои заводскои абё мотор 2.4 фуки мошин нозада стойкои ланҷароно тоза чашко варид нест иниҷошона бисёрш мепуса яка пусидаги нестай бардоро бад дили пурай хулас наш боша чанд сомон меша 88 000 сомон боз муомила меша ака тай 95 000 гуфте савдек мо старат кардем арзонтар кардем 88 000 сомон нархи даст аст ҳамин састани ҳамин чиз да боло чи хеле кихто медонед сиёмка мекунед 110 000 рақамо табугу ака 97 21 85 85 марама рақамо яка да WhatsApp ҳам ҳаст муроҷиат кунед варианти алиш нест пули нах лайкова дастгиров фаромӯш накунед даро бачаҳо версо хоҳиш кардан бисёри мардум мотори 1.8 иминой марҳамат шохдор буда мошинча састяниш бад нест хушрӯ танаша краска талаб 2008 2006 сол ҳуҷҷат солна чанқай то охири сола ҳуҷҷат дошта утилам дошта марамат як гулай тарам ҷош камтар тангтаракай старат садори навор хубия чо диска балной заводской қати бахша коя тараф бестен марамат ҳолати тараф хак багаж кор надора краска талаб нест бардаро багажа бачо шодаган шитаган ба ҳазур марҳамат ҳолати тараф неки нархи арзанда бардаро нархи дастрас дар қафо электропакет салон клёнка печ бардаро потолок штоза мошини яка дрымберина кор надошта бизане лайкора шербачои 1000 боло кунед 4 дар электро регировка бакаои ду тарафа мултирул коробкаш боша автомат климат контрол старт стоп ҳам будай бардаро марамаз як гулати моторша мебинем дарошна ки зур маҳкам мешида биё я дари хидоира уи кадан наметонем мегӯем аз ангирам марамат ҳолати фартуки пеш нозада хулас нарш боша биё мотор як гаж нарх чанд сум таго я нарх соз бу 87 000 сомон боз муомила мешава биё рақамо табгу 203 21 марама рақамо зери наворда занг занен алоқа да броим бардаро лайкора бииззатин ла ба хотир ду дарактон бизанед як бор дига салом алейкум мардуми ютуб канали топ мошино подписчикои қанду наботум ако додаро апо хуаро ҳама каса хуш омадем бардаро мақсад ҳамиша финали бозӣ ҳамиё мешава ждат кунед наворош ана чӣ мешава чихе бугума шумора эфирш ҳамиша соатҳои 8 ба вақти москва ва 10 шави хидмат ба ватан эфир сар мешавад мебинем дар насиби тақдири ки ҳаст нест ҳамаш маълум мешавад бардаро мо 1000 бор такрор мекунемтон рақами ватсап мо бениҳоят осонай ҳамира просто ҷамъи 990 кунед 556 се дона 20 охирша буда ки синфи як авгози азиётш мекунем специально ҳамин номерои охирша сета 20 гуфтагим ки осонак шава барои азиёт кардани шумо бардаро нами сета шо ҷоиза ҳамиша бозӣ мекуна бардаро бо сатай дига конвертои пулия ин мошиное ки худтон дидесем бардаро ман мондагим ин состав мошинаи нахели бақагиан ин мошина миёй айма чӣ хеле ки дар навор дидести ҳаму хеле ҳами биё маҳқулот нашид шербача биё сумша зинда айма биги барое ки ин мошинаи ма клиентои худша дора гарени тозан гарени тайёран бардаро масадха бидроин миқдори чипто камаш монда бо наген ки мақсад финалам намонди чипта нарасид барои ҳамин успед ки парто чекта автоматик иштирокчии бозӣ боша ҳамиша насиб боша бозиш мегзара бардаро ҳаматонда омад насиб боша эфирда ҳамата интизорем бардаро рафт бардаро мерседес як класс 210 кузов нархи беҳтарин нархи бомба хато накунам ҳамира дар кадом сайте 78 000 мондаги будам чанд дар кадом сайт мондаги буди ҳамира автодубай дар чанд 75 000 дар мондаги қимат мондагиш буд хайна бо акара угарид кардем нархи дастас арзон мондем бардаро фақат шумо лайкора бизанед подписатсия кунед меҳнатҳо ҳамаш барои шумо бардаро мошин полни наворотай фул ша комплектатсия авангард дискои моноблок амивател фар бамперои пеш партроника бача чид мефора гарени састани бақагида ё мошинои нахели 85-90 000 састани тозаи бардаро марамат як гидиш чарх мезанем марамат ҳолати қафош бамперои қафо датчик партроника неки полни наворотай сборкаи биё куи ки дарошака комплектатсияи зури зуршай бардаро як ҳолати ана салонша мебинем дар қафо электропакет мебел салон кожни салон дидесен салонош зиндаи бардаро потолок штоза ём легенда шидагаан марамат ҳолати апшифко тонеҷоша мебел будай бардаро хулас круиз контрол автопилот коробкаш боша автомат кнопкаш сеташ ясм чиндагиай бардаро датчик партроника ҳама чи доша бакаоё қача задни шторка 4 дар электро асер газ еврочор климат контрол обогрев сидани боварка данум дар кадай комплектатсия нақл кинера биё капочои кака люкам дошта
неки кнопка намхали мегӯи се таш ясон фраймон чинагия фақат шумо шербачаом лайкора бизанед биё капо чойко неки мошин чад зур дака бе тариф ин мошини хуҷанда марамат ҳолати абиё мотор 2.4 шаи 2.8 зури зур шуда абиё мотор 2.8 ха акиёра чашкошон намекафана имса нисбати сечка кузуфо ё бо камтар состара кан наш боша чанд смака ҷои охириш 70 хай 70,000 ҷои охиршавне хай ки омадан савдо кунем бутен ака бо 70 поин ягончи обязательно барои подписчикои 70,000 сомон ака охири нарх мега мон нек биёин шумо пеш бо харидорӣ кунед савдо кунед лайкора бизанем бардор рақамо табуг ака 984 47 25 47 марава рақамо зери наводай занг зани алоқа даброи бардаро мошинчои нав электромобил сон плюс бардаро соз 2024 ай 2024 сол солона уҷатош чанировка чанд қай то охири сол тайировка уҷа доран яки вариантҳои зуран бардаро мошини экономични ҳама ҷиҳата марамат як гиди чарх мезанем бардаро марамат олай тараф тана шиша краскатави мошин умуман кор надора расходам надора ин мошино хичон автосалон чанд аст ай автосалон як даст ё ду даст якм даст бардаро ай автосалон дим даст шумо мешем бардаро марамат як гиди чарх мезанем дарои қафо электропакет комплектация наворотошона бинем бомбай бад потолокшам тоза 30 квадрат чи дора панорама дарои пеш безключевой доступ 4 дар электроблокировка дар регировка бакои ду тарафа хай фули фул шай бардаро хай чизошон вариатор меша монитор калон панорама ра дидесен чанка калонай 20 квадрат чен як потолок хона скаменко лиф хай ки капотошона ҳуй накине меша барои ки ё мотор надоран ку бардаро батарея хатян гибрид наш боша бардаро чанд смака анархи соз бугу 190,000 сомон боз муомила меша бардора мира бидонен алюбо ҷое 200 болай поён нест 190,000 сомон боз муомила ша агар ягон та ранги хид бадили гурда боша бен хе калау пус бизани бо азонтар мегирем мире рақамо та бугу 944 33 55 66 марава рақамо зер наводай занг зани алоқа даброин